Салому алейкум, дӯстони азиз. Инак мо чӣ хеле ки дида истодем, дар ҷои фурӯши лабоҳо қарор дорем. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои лабоҳо барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Чӣ хеле ки дида истодед, яъне савдо дар ҷӯшу хурӯш аст. Савдо рафта. То ҳадди имкон аз нарху навои лабоҳо барои шумо маълумот медиҳем. Лабо соли барориш 2009. Мани намуди бернаи мошин. Мани ҷои боркашон нест, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробег 119 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Чанд пул ако? Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 628 33 55 92 928 88 88. Лабо соли барориш 2012, дӯстон. Мошин вагон не? Ини намуди бернаи мошин. Шумо назди ин ҷои боркашониш, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, USB плеер дорад, пробег 202 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Чанд пул? Нархи мошин 51 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 301 33 36. Лабо соли барориш 2006. Намуди бернаи мошин. Вагон мебошад. Ин ҷои боркашониш. Дохили салон ду электропакет, магнитофон дорад, коробкаш механика, пробегаш 100 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин чанд пул, ҳоҷӣ? Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 81 06. Лабо солаш 2010, дӯстони азиз. Мошин вагон фуромдагӣ, камака гаштагӣ, қиссакӯзба. Мани намуди бернаи мошин. Ин ҳолати балон дошт, бо як балони запас каша. Мани ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Ҳей, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 60 000 километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин. Ҳолатош хуб. Чанд пул ако? Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 70 70 92 691 40. Лабо соли барориш 99, дӯстони азиз. Мошин гаштагӣ, ҳама ҷош родной гуфтосиян, ҳама чизош. Ин самосвал. Ин чанд тон мебандада? Якуним? Якуним тон мебаросад. Ман ин ҷои боркашонӣ, ҷои самосвал аст. 1.5 тон, дӯстон. Ҷои боркашониш 1.5 тон. Ин ҳолати балонош. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, пробегаш 89 000 километр пробег, дӯстон. Ин чизе? Тахометр. Тахометр. Ҳа, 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 тахометр будааст. Чанд пул гуфтастед ако? 50? Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 799 42 55. Лабо соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Мана балонош ҳолатош хуб. Боз як балони запаскашам ҳаст. Ман ин ҷои боркашониш. Ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, магнитофон дорад, пробег 33 пробегаш 574 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, дӯстон. Чанд пул? Нархи мошин 53 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 602 64 46.